дуруд ба шумо дӯстони азиз, бозам дар таъмири як моҳи хушкунак ё худ фен бо шумо ҳастам ва бояд тазаккур дод ки дар мо аслан ин намуд фенҳо истифода мешаванд ва новобаста аз ин гуна намудҳои онҳо зудтар корношоям шуда мо онҳоро дигар истифода намебарем, вале бояд гуфт ки корношоями онҳо аксаран дар занҷираи асосии онҳо ҳаст ки баъд аз муддати истифода аз кор мебаранд ва мо метавонем онро бозам дубора мавриди истифода қарор диҳем ва сарф аз маблағ намоем. Хуб, ман айни ҳол ба шумо нишон медиҳам тарзи кушоданашро. Гарчанде ки дар замони мо ин он қадар яъне ки қиматбаҳо нест, вале хуб сарфа аз ҳар гуна маблағ ки набошад маблағ аст. баъдан пеш аз ҳама сарпӯшро мо хоҳем кушод ва инро шумо метавонед дар шароити хона низ мавриди истифода қарор диҳед ва ин намун содатарин намуди фен аст ки мо истифода мебарем ва ин намудҳо аксаран истеҳсоли ҷумҳурии мардуми чин мебошанд. новобаста аз намуди фен чӣ тавре ки мо гуфтем, шумо метавонед ки ана ҳамин амалро дар дигар намудҳо низ истифода баред ва бисёр ҳам сода таҳризӣ шудааст. Иборат аст аз як чархаи шамолдеҳ ва як плита ба хотири гарм кардан. Ба дар кушодан албатта зарур аст ки бо диққат бошем ва ана ҳамон мавзеъе ки сим қатъ мешавад, ана ҳамонро бояд ки мо иваз намоем ва айни ҳол ман ба шумо нишон хоҳам дод ки чӣ гуна тарҳи дарунии ин сода яъне ки сохта шудааст. танҳо иборат аст аз як чарха ва плита. хуб, ба мо зарур аст ки сараввал ман ҳамон занҷираро қатъ кунем, баъдан бо як усули бо як тарзи ором онро аз дарун мебарорем ва иборат аст аз ҳамин як асбоби хурд. мо баъдан ана ҳамин симро метавонем ки иваз кунем, хоҳ аз банд, агар шароити шумо ба хотири паят кардан набошад, шумо метавонед ки аз ана ҳамин ҷое ки мо симро қатъ кардем аз онҷо бозам дубора симро пайваст карда истифода баред. Вале акнун ки ман шароит дорам ва метавонед ки онро яъне ки бо ин гуна асбоб паят кунам, ман албатта паятро истифода мебарам ва хуб қулайтар аст ба хотире ки мо яъне ки комилан аз нав симро барқарор мекунем. ҳамин тавр муддате интизор мешавем. албатта симро кушодем, бояд ки мо ба ҳамон тарзе ки сими пештара ин таҳризӣ шуда буд ҳамон тавро мо истифода барем ва айни ҳол мебинем ки ба ҳамдигар монандӣ доранд ва айнан бо тарзи ҳамон мо боз симро таҳризӣ мекунем. бисёр сода аст ва танҳо аз мо як 10 дақиқа вақти худро сарф кардан талаб мекунад, вале ин яъне ки паят кардан албатта бо тартиб ва усулҳои худро дорад ки мо дар видеоҳои баъдӣ ба шумо нишон хоҳем дод. аксаран ман ба онҳое ки дар шароити хона ин корро иҷро кардани ҳастанд тавсия медиҳам ки симро аз ана ҳамон ҷое ки аз кор баромада буд албатта қатъ кунанд, баъдан бозам боқимондаи симро ба об пайваст намуда мавриди истифода қарор диҳанд. асосан ин гуна фенҳо ки маврид истеҳсоли ҷумҳурии мардуми чин ҳастанд ва дар мо низ ҳамчунин мавҷуд аст истеҳсоли ҷумҳурии олмон ва нархи онҳо ки калонтар аст аз нархи ана ҳамин фени мазкур. акнун паяти мо низ ба поён расид. мо онро бояд ки оҳистакак ба ҷои худ бигзорем ва албатта бозам як нозуки дигар дорад ки ман ба шумо хоҳам фаҳмонид. ана ҳамин махсус нишонае ки дар болои қутича гузошта шудааст, ин ба хотири ҷойгир кардани сим мебошад ва ба хотире ки сим ба чарха халал ворид накунад, мо симро хубтар бояд ки ба ана ҳамин қубурча ҷой гардонем
و ببینید همینجا باید که دقت خود را بازم جلب کنیم. خب اکنون سرپوش فن را با جاش مستحکم میکنیم. اون عبارت است از یک لحظه حرکتی ما و همین طور ما با جو خود را میگذاریم. چطوری که در بالا گفتم دوستان عزیز، نوبسته از چگونه بودن فن شما میتوانید که همین عمل را با دیگر نمودها نیز بکنید و به خاطری که من از این نمود یعنی که داشتم استفاده کردم و همین خاطر است که این گونه فن استفاده شده است. و نوبسته از نمود فن شما میتوانید که همین عمل را با دیگر فن ها نیز اجرا کنید و البته که به مقصد خود برسید. با شما هر یک شما بردباری و کمی برو تمایل دارم. البته بعد از مستحکم کنیم رو ما میسنجیم. ببینید خیلی در حالت خوب قرار دارد و شما میتوانید که باز یک مدت دیگر رو موردی بهره برداری قرار بگیرید. خب برای شما زندگی آرام را تمنا دارم.